соли 2021 барои Федератсияи гӯштини миллии Тоҷикистон соли бениҳоят хотирмон ва сермаҳсул буд. Федератсияи мазкур якчанд мусобиқаҳои сатҳи байналмилалиро дар шаҳри Душанбе ва дигар минтақаҳои кишвар баргузор намуд. махсусан метавонем мусобиқаи байналмилалии гӯштини миллиро, ки дар шаҳри Душанбе барои дарёфти ҷоми шаҳр доир шуда буд, қайд кунем. гӯштини миллии гӯштингирии тоҷикӣ саромади ҳама намуди гӯштинҳост. гӯштингирӣ анъанаи тоҷикона буда, ҳар сол махсусан дар арафаи рӯзҳои ҷашни Наврӯз мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ дар ҳама минтақаҳои кишвар гузаронида мешавад. муҳаббат ба ин намуди варзиш аз паҳлавон ва варзишдӯстдор будани миллати кӯҳанбунёди тоҷик дарак медиҳад. ба ҷуз дигар федератсияҳои кишвар, Федератсияи гӯштини миллӣ низ дар интиҳои сол маросими ҷамъбастӣ ва ҷоизасупорӣ баргузор намуд. Федератсияи гӯштини миллӣ низ имсол ба хулосае омада, ки кӯшишу заҳматҳои гӯштингирони кишварро бо ҷоизаҳои таъсис намуда қадрдонӣ намояд. ҳамин тавр федератсияи мазкур беҳтаринҳоро дар ин сол муайян намуда бо тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ намуд. аз миёни гӯштингирони фаъоли кишвар дар имсол Темур Раҳимов, Ҷаҳонгир Маҷидов, Мирзо Ҷамил Рамазонов, Фирдавс Насимов ва яке аз чеҳраҳои умедбахши гӯштини кишвар Хайрандеши Муродзода мукофотонида шуданд. ҳамин тавр Темур Раҳимов, гӯштингири бо маҳорати кишвар, беҳтарин варзишгари сол эътироф карда шуд. Ҷаҳонгир Маҷидов бошад дар вазни 90 килограмм беҳтарин гӯштингир муайян гардид. Мирзо Ҷамил Рамазонов ва Фирдавс Насимов низ беҳтаринҳо дар вазни худ интихоб шуданд ва онҳоро низ бо тӯҳфаҳо қадрдонӣ намуданд. ба ҷуз қадрдонии варзишгарон, дар ин маросим низ беҳтарин сармураббиро интихоб намуданд. беҳтарин сармураббӣ дар соли 2021 Хуршед Ибайдуллоев интихоб шуд. мураббии сол бошад Гулуф Шоҳин эътироф карда шуд. доварон дар рақобатҳои гӯштини миллии гӯштингирӣ саҳмашон хеле зиёд аст. Хусрав Шоев беҳтарин довар дар соли 2021 интихоб гардид. ҳамчунин Федератсияи гӯштини миллии гӯштингирии кишвар беҳтарин федератсияро муайян намуд. Федератсияи гӯштини миллии минтақаи Кӯлоб соҳиби ин ҷоиза гардид. ба телевизиони варзиш бошад барои инъикоси мусобиқаҳои гӯштини миллии гӯштингирӣ ҷоизаи беҳтарин васоити ахбори омма тақдим карда шуд. дар соли 2021 дар охири сол махсусан Федератсияи гӯштини миллӣ ҷамъомаде ташкил кард, ки дар ин ҷо беҳтаринҳои ин соҳаро эълон намуданд ва ман хурсанд аз он ҳастам, ки аз натиҷаҳои мусобиқотҳои дар ин сол гузашта, махсус ду мусобиқоти байналмилалие, ки дар пойтахти азизамон баргузор гардид, ман дар он ҷо сазовори медали тилло шудам дар ҳар душ. ҳамаи инҳоро ба назар гирифта маро имрӯз дар ин ҷо варзишгари беҳтарин дар вазни 90 килограмм муаррифӣ карданд. ман имсол дар 4 мусобиқаи дохилӣ оид ба гӯштинги миллӣ иштирок карда сазовори ҷои аввал шудам ва мухлисон хело мухлисӣ зиёд кардам ва ба ман муяссар гардид, ки баъди ин қадар натиҷаҳои хуб беҳтарин варзишгар, беҳтарин гӯштингири сол шавам. ва ман хушбахтам, ки ин ҷоизаро бори аввал таъсис ёфта ва якумин варзишгар ман мебошам ва ман ҳаракат мекунам дар соли 2022 ин ҷомро аз даст надиҳам. ҳамаи меҳнатҳои маро ба назар гирифта, маро ба ин чунин мукофот пешниҳод карда, маро вай кардан. ман бисёр хурсанд ҳастам аз федератсия, ки маро чунин қадрдонӣ карданд, сипосгузорӣ карданд ва ман дар оянда кӯшиш мекунам, ки боз ҳам хубтар фаъолият намуда варзишгаронро дар самти гӯштинги миллӣ ҷалб намоям.